духтаро элон боз як скидкаи зур барои шумо пешниҳод мешавад. Аз бозори Корвон тарафи Пажарка байни 2-3 дарвоза 126 магазин. И духтарак аксияи зур карда буд, ёдтон боша ҳозир бо бори новинка овардагиай боз ҳам ҳаминоро аксия карда пешниҳод дора. Двойкара фасониша диден ҳамроҳи брукошонай нархаш 200 сомон. Паплинакай ғавсай паплинаш хушрӯай набинен шушта мепушед доингай диден аҷоибот. Ина расветка овардай 200 сомон, 200 сомон размеро ҳастай духтаро. Ина касе двойкаи тобистона присеста буд, ҳатман биёен. курта абая ҳамаи чи ҳастай ҷада. Ай курто чандиян? Ино 300 сомона. Ина ин модело новинка духтаро. Ино 300 сомон. Ина и да касе курта нагирифта буд ҳозир духтарако. Агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошон саб сафедай пластмаси баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумо да миёран метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чи дигар, и хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ами хоҳарака ҳозир ман мепартом, биненда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. Ина бинен ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27,000 рублай. Дар 2 ҳафта, дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат нави маиҷа чанд намуд курта нишон метамтона бо нархҳои хуб метонен харидорӣ кунен. Иёш чандан? Анаи моделош бошад 400 сомон турецкиян. Мана чандта расветкае. Нархҳошам нархҳои нағзай духтаро. Озӣ бо дигар хелошам нишон метиҳем 250 сума куртои зур овардагиай ва ёшам дар афти навор мебинен. Аммо малинови юсиёҳа нишон тиҳен. Ана иша бинен 300. Ана ино 300 сомон. Малинаш ҳам сочни хушрӯи рангаш духтаро наворда оқа наомадестай, леки ай пеш боварӣ дору маъқултон мешава. Мана паплинакош ҳамаш паплинои оригинал. ҳатман биёен духтаро, бо ай пеш бинен. Интихоби либосош беҳтаринай. Не сиёсафед чи ай? Нишон тиҳен? Турецкия? Ана ино турки, ино турецкио ча? 350 сомон духтаро. Ана баъдан бо ҳастай аз ин тараф новинко. Ин новинкоро 200 сомон кардагиян. Гилча майда ҳозир бо нишон метиҳам бинен. Мана духтаро. Қахшруае духтуш. Мана духтаро. 200 сомон. Каси да кирта дар корай киртай паплинен махе хушру духтаги ҳатман биёен. Анамин пеши хоҳарак бозори Корвон тарафи Пажарка байни 2-3 дарвоза 126 магазин. Ишам диден 200 сомон ишам. Гилмайдаро медонам ки бисёриё нағз мебинанд. Анами гилмайда оварда и хоҳар барои шумо. ё чанд? Анаи моделаш бошад 250 сомон. Однотонный санг чадор. Ази бо кабучам аста. Мана паплинакаш паплинои оригиналан. ғавсай качестваш нағзай. Мана бинен расветкоша бо чиққа расветкои фасон доштай. Сафедам дора. Ина ҳоҷияҳо сафедчам ҳаст. Медонам ки ҳозир бисёр сафед мепурсанд. Сафедчам ҳастай. Бо биёен хитон бинен. Сафедчам аҷоиб фасонак. Хушрӯ стилаш. Ана баъд абайҳои туркӣ дора, на? Ана абайҳошам фасон новинка. Ушам ҳозир нишон метиҳам бинен. Иёш чанда?
акция рафтеста и абайҳо 500 сомон. Ай пеш фасони бадан духтаро марҳамат материалшам нағза ина ба расветкоша бинем. Расветкои фасон дора. Сиё дора, розови дора. Мана бинен чихар расветкои хушрӯ дора. Мана кас седа дар корай пеши алами хоҳар омада бо тамошо кунен бинен. Ана баъд бо ҳаст аз анаи модело ишам қахшрувае и 150 сомон я бор нишонтен ина духтаро ана ино бошад 150 сомон. Диден аз ами 150 сомон сар карда дар назди хоҳарак шумо кирта пайдо мекунен. Киртои хушрӯ мана паплинакои чӣ мегам ба маънии фасони хушрӯ турки мана диден иш чандай ишам 150 сомон. Диден духтаро 150 сомаш бисёр изард чи ёшам 150 сомон. Духтаро диден чихе хушрӯ 150 сомон. Иҷа 150 сомон бо кадомша нишон додан гирен то ин ки ҳама бинаву баъд биёянд духтарако. Мана духтаро 150 сомон. Ана тигр медонам тигра нағз медагиё бисёранд. Ана диден хоҳарак тигри фасон доштай нархаш 150 сомон. Аҷоиб зибо дига моделешам нишон метем бисёр 150 сомон. Мана ини турецкиёшам 150 сомон кардагиай тоза турки. хоҳен аз ино харидорӣ кунен. Рақамашам мемонам доставка дора. Мисол каси доставка мехоҳад духтаро нависен доставкатон куна. Ана и модела бинен бо ана фасониш хушрӯ иш чандай ваям 150 сомон. хулас ҳамаш 150 сомон. анё бо хушрӯча духтаро медонам ки бисёриёи рангора нағз мебинанд. марҳамат аҷоиб хушрӯча духчам хичам 150 сомон. мана распродажа распродажаи беҳтарин шидагиай. умед дорам ки дер намекунен миёен мебинен. анаи моделош бошад 200 сомон. ино паплини нестанд духтаро касе ки мисол ғавзтар мехоҳа ина 200 сомониҳошам овардаи хоҳарак бо биёен бинен. и қисми боло дамози дора ва ёшам нишон метам. ёш чандан анаи моделоям 200 сомони тамошобино. марҳамат. ана и боло чанд сомон? 300-800. ай 300 сомон то 800 сомон қисми боло бори дубая. мана иҷада кардиган дора абая дора хулас ҳамаи чӣ дора. як бор дигар такрор мекунем. бозори корвона иҷа тамошобино тарафи пажарка байни 2-3 дарвоза 126 магазин. анаи абаёшам фасон 400 сомон скидка кард. духтаро беҳтарин аксия. мана фасони абаяра бинен 400 сомон бори дубая. мана дубайский абая 400 сомон. беҳтарин нарх бовар кунен. бисёриё нағз мебинанд ҳами материала. мана ёшама ёшам 400 сомон бо и замок кати будай духтаро. мана замоки касе дар кор боша омада ай пеш тамошо карда харида равен духтаро. ё ки нависенша и хоҳара худаш мебара. ёш чандан иношам 400 сомон духтаро. диден фасонан аҷоиб замокдор. касе замокдор мепурсид 400 сомон. анам хел абаяҳои хушрӯра дар назди хоҳар шумо пайдо мекунен. анаи расветкош ҳастай. ана касоне ки бенигин бе чӣ мехоҳанд иҷада ҳастай. мана и тарафам ҳамхе. инаи киртота нишонте. ина ино чандан? Нам 300 сомон распродажа. ана ино 300 сомон духтаро распродажа. мана каседа дар курай 300 сомон турецкиай. ҳатман биёен. бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. хайр саломат бошен.